саъдуллоев омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 8 ноҳияи Данғара барои ишғоли ҷойи дуюм. нигина эмомова омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 45 шаҳри Кӯлоҳ барои ишғоли ҷойи сеюм. Отамзода, корманди раёсати маорифи вилояти Хатлон. Зебониso Нодирова, собиқадори соҳаи маориф ва аз ноҳияи Вахш. ҷойҳои ифтихорӣ. Сарвиноз Дӯстиева, омӯзгори муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 3 шаҳри Бохта. Баҳриддин Насриддинов, омӯзгори муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Дӯстӣ. шаҳло Шобдуллоева, омӯзгори муассисаи таълимии рақами 4 ноҳияи Дӯстӣ. افتخارنامه صدر ریاست معارف ولایت ختلان سرفراز گردانده میشود. قربان و راهیله آموزگار مؤسسه تعلیمی عمومی رقم 8 شهر نارک